салом дӯстони меҳрубон, сархати рӯйдодҳост. манзуратон аз студияи марказии радио зудӣ. имрӯз 24 май аз паёмади борону жола дар тоҷикистон мегӯем. нирӯҳои русия ҳамла ба шаҳру навоҳии луганскро тавсия бахшида мехоҳанд шаҳри северодонецкро ба ҳалқа бигиранд. ҳалокати се аъзои як хонавода дар вилояти Москав, муҳри махфӣ дар парвандаи Улфатхони Маҳмадшоева ва боздошти ҷавонзане ки аз қаҳр банкоматҳои бепулро дар Душанбе бо санг шикаст. чанд рӯз ба ин тараф дар тоҷикистон ҳаво номусоид аст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, дар 2 рӯзи гузашта дар Душанбе боронҳои шадид ва жолаи сахт бархе аз кӯчаву таххонаи манзилҳои сокинон ва роҳҳои мошингузарро зери об гузошта боиси монеаи ҳаракати нақлиёт ва мардум гардид. ҳамчунин сел даҳо километр роҳҳо дар вилояти Суғдро вайрон кардааст. ба қавли манба, дар ин офатҳои табиӣ талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. субҳи имрӯз нирӯҳои русия ҳамла ба вилояти Луганскро тавсия бахшиданд. зоҳиран русия мехоҳад назорати минтақаи Донбасс ва соҳили ҷанубии Украинаро таҳти назорат қарор бидиҳад. имрӯз моҳи 4-уми таҷовузи русия ба хоки Украина оғоз ёфт. 23 май дар паёме ба ширкатдорони форуми ҷаҳонии Давос президенти Украина Володимир Зеленский гуфт, дар давоми 3 моҳи ҷанг русия ба қаламрави Украина беш аз 1500 мушак партоб намуда, ҳавопаймоҳои русия беш аз 3000 ҳамлаи ҳавоӣ амалӣ карданд. хадамоти иктишофии Британия дар гузорише навиштанд, ки русия мехоҳад шаҳри Северодонецки вилояти Луганск ва минтақаҳои Лисичанску рубижни канори онро муҳосира кунад. ситоди марказии нирӯҳои Украина иброз доштааст, ки муқовимати нирӯҳои ин кишвар ба пешрафти русия монеа шудааст. парвандаи Улфатхони Маҳмадшоева, рӯзноманигор ва фаъоли ҷомеаи маданӣ муҳри махфӣ гирифтааст. хонум Маҳмадшоева ҳафтаи гузашта дар пайи эътирозҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ боздошт шуда буд. мақомот мегӯянд, ӯро барои даъват ба сарнагунии ҳокимият дастгир карданд. як манбаи огоҳ аз парванда гуфт, қазияи Маҳмадшоева аз сӯи муфаттишони доистонии кул ва Кумитаи давлатии амнияти миллӣ таҳқиқ мешавад. аммо худи ӯ як рӯз қабл аз боздошт дар суҳбат ба радио гуфт, ба воқеаҳои ахир дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ягон робита надорад ва сафари ахираш ба ин минтақа дар доираи як тарҳи иҷтимоӣ сурат гирифта буд. бинандагони азиз, дирӯз дар шарҳу дархостҳои худ аксарияти шумо дар бораи мавсими баҳории даъват ба хидмат дар артиш суол кардед. таври маълум, мавсим аз 1 апрел оғоз шуда тибқи қонунгузорӣ то 31 май идома мекунад. ба ҳамин тартиб то поёни мавсим расо як ҳафтаи дигар боқӣ мондааст. вазорати мудофиаи Тоҷикистон эълон кард, ки нақша то имрӯз 94% пур шудааст. ба гуфтаи ин вазорат, шаҳри Душанбе ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 100% нақшаро иҷро карданд. соли гузашта мақомот гуфта буданд, новобаста ба мавсими даъват, номнависии даъватшавандаҳо барои хидмат дар давоми сол идома хоҳад кард. русия 20 май дар ҷаласаи комиссияи иқтисодии Авроосиё исрор кардааст, ки аъзои иттиҳодии иқтисодии Авроосиё барои содироти ғаллаб ба кишварҳои севум квота ва боҷи гумрукӣ ҷорӣ кунанд. бино ба навиштаи нашрияи русии Коммерсант, Қазоқистон зидди ин пешниҳод баромада алоқамандии худро барои афзоиши содирот ба хориҷ баён доштааст. нашрия менависад, ки русия аз харид ва фурӯши дубораи гандуми худ ба кишварҳои севум дар ҳарос аст ва бинобар ин аз аъзои иттиҳодии иқтисодии Авроосиё талаб дорад, ки ба содироти гандум маҳдудият ҷорӣ намояд. ҳамон гуна ки пештар гуфта будем, рӯзҳои ахир дар Тоҷикистон нархи маҳсулоти ниёзи аввале, ки аз Қазоқистон Русия ворид мешавад, мисли орду, равғану шакар баланд рафтааст. ҳамкорони мо имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ дар ин бора гузоришро тақдими шумо азизон хоҳанд кард. дар шаҳри Истраи вилояти Москав сӯхтори хона боиси марги якбора 3 нафар аз оилаи муҳоҷирони тоҷик шудааст. ҳодиса ҳафтаи гузашта ба амал омада. таври пайвандони фавтидагон дар суҳбат ба радиозодӣ гуфтанд, дар пай оташсӯзии манзили дуошёна марди 38сола бо ҳамсари худ ва духтарчаи 7солаашон ба ҳалокат расиданд. ҳанӯз маълум нест сӯхтор бо кадом сабаб сар задааст. мақомоти тафтишотӣ ин қазияро таҳқиқ доранд. ҷасади ин 3 зодаи Тоҷикистонро ба ватан интиқол дода дар Панҷакент дафн карданд. русия макони кору зиндагии даҳо ҳазор муҳоҷири тоҷикистонӣ аст. солона даҳо нафар аз муҳоҷирон дар пайи беморӣ, садама ва ҳодисаҳои дигари нохуш ҷони худро аз даст медиҳанд. ба ҳисоби миёна соли бештар аз 1000 тобути муҳоҷирон аз русия ба Тоҷикистон оварда мешавад.
کارمندان میلیسیای شهر دوشنبه زنی را بازداشت کردند که به شکستن بانکمت‌های دوشنبه سیتی متهم می‌گردد. هفته گذشته در شبکه‌های اجتماعی نواری نشر شد که در آن دیده می‌شود یک زن با سنگ دو بانکمت را می‌شکند. بنا به خبر ریاست وزارت کارهای داخلی، تحقیق آنها نشان داد که حادثه 18 می سال جاری در ناحیه شامنصور به عمل آمده است. زن 35 ساله که همچون گمانبر دستگیر شده است، از سبب نداشتن مبلغ دو بانکمت را کارنشایم می‌کند. نسبت او برای قصدن نیست و نابود کردن مال و ملک پرونده جنایتی آغاز شده است. به بازداشت شده از 16 تا بیش از 23,000 سومانی و یا تا 2 سال زندان تهدید می‌کند. ضمناً از کمبود مبلغ در بانکمت‌ها در منطقه‌های مختلف تاجیکستان ساکنان دیگری کشور نیز با فرستادن نوارها شکایت می‌کنند. آنها می‌گویند بعضاً با هدف گرفتن مبلغ چند بانکمت را دور می‌زنند، ولی این دستگاه‌های خودکار پول ندارند. در عین زمان به گفته مقامات میلیسیا چنین حالت نمی‌تواند باعث آن شود که یک شهروند خودسرانه بانکمت‌های بانکی را شکسته از کار برآورد. دوستان گرامی، حالا برای شما عاید قرب اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع می‌دهم. امروز 24 می 1000 روبل روسی 172 سومانی و 50 درم نرخ‌گذاری شده است، یعنی نسبت دیروز اندکی بلندتر است. قیمت دلار باشد پایین رفته است. $1 11 سومانی و 80 درم ارزش دارد. 1 یورو 12 سومانی و 57 درم مقرر گردیده است. بینندگان مهربان، تشکر که تا پایان برنامه ما را همراهی کردید. من 3 ساعت بعد برای تقدیم اخبار آزادی به استودیو برمیگردم. روزی با قرار داشته باشید.